салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, аз хушҳолима ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло боз ҳам бар мову шумо як моҳи пурбараката насиб гардон ки баъд аз чанд рӯз фаро мераса. муборактон мегӯм бародарои азиз, якдигара эҳтиром кунен, якдигара дӯст бидорен ва якдигара бубахшем. бародарои азиз, ман як ду ҳадиса барои рӯза, аҷру подоши рӯзара мегӯм. касе ки рӯза бигирад чӣ қадр савобият дора, чӣ қадр фазилат дора, аллоҳ дӯст медора инсони рӯзадора. якум ҳадисе ки ҳадиси бухорӣ муслим дамия ки ҳар касе ки фи сабилиллаҳ аз барои аллоҳ хос рӯза мегирад, ҳар як рӯзе ки рӯза мегирад, аллоҳ чеҳраи ӯра ба хотири ҳар як рӯзи рӯзаш 70 сол аз алови дӯзах дур мекунад. дуюм ҳадисе ки бухорӣ муслим дамия ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ки мега ки ман соман рамадонан иманан ва иҳтисабан ғуфира лаҳу ма тақаддама мин занбиҳи. ҳар касе ки сидқан хосатан ихлосиш кати, эймониш кати, рӯза мегира ва аз аллоҳ интизор аст ки аллоҳ гуноҳҳои ӯро мебахшад, аллоҳ субҳанаҳу ва таоло гуноҳҳои яксолае ки пеш кард ҳамуша мебахшад. сидқан хосатан аз барои аллоҳ рӯза мегира ва интизор аст ки аллоҳ мебахшаша, аллоҳ яксола гуноҳоша мебахшад. дураи азиз, байҳақӣ дамия ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳар рӯзи рамазон, ҳар рӯзе ки ифтор ҳазор одама аллоҳи алъазим алҷалил бузург аз азоби дӯзах ҳазор нафар одама озод мекунад. бародарои азиз, ин моҳа бузургиша шумо бинед. барои он бародарои азиз, устувор бошен, қавӣ бошен, хайру садоқат, таровеҳхонӣ, рӯзадориро фаромӯш накунед. дар ҷаннат як дар аст, номаш райян ном дорад. ӯ ҷаннате ки райян фақат инсоное ки дар рамазон амали солеҳ карданд, рӯза гирифтанд, анам рӯзадорон медуранд ва ӯ дар маҳкам мешавад. аллоҳ қувваву сабр монда ки ин рамазона беҳтарин гузгаронем. аллоҳ ҳифзтон кунад.